дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мавзӯи мазкурро мо хело муфассал таҳлил баррасӣ кардем. Ҳамчунин ҷои ёдоварист ки як қатор ҷоизаҳои дигар ҳам супорида шуд. Беҳтарин дастаи футболӣ миёни занон Арсенали Лондон эътироф шуд, миёни мардон бошад Пари Сен-Жермен. Ҷоизаи беҳтарин бозигари ҷавон ба Ламин Ямал тақдим гардид. Ин бори аввал аст ки як футболбози ҷавон ду дафъа пайдар ҳам соҳиби чунин ҷоиза мешавад. Ҷанлуиҷи Донарума беҳтарин дарвозабони дунё эътироф шуд дар мавсими гузашта. Хуб ҳамчунин Луис Энрике сармураббии Пари Сен-Жермен албатта ҷоизаи беҳтарин мураббиро гирифт ки фикр мекунам дар ин мавридҳо дигар шакку тардиде нест ки воқеан ҳам аксарият арзанда буданд. Бигзарем акнун ба мавзӯе ки дар доираи чемпионатҳо иттифоқ афтод ва муҳимтарин рӯйдодҳо дар Премер-лигаи Англия буданд ҳафтаи ҷорӣ. Ду бозии марказӣ ва илова бар ин мо тавре шоҳид шудем дербии Мерсисайдӣ бо иштироки Ливерпулу Эвертон. Ва мо суҳбат мекунем асосан атрофи бозиҳои марказӣ. Шурӯъ мекунем аз бозие ки бо иштироки дастаҳои Арсенал ва Манчестер Сити гузашт ва тавре мо дидем дар ин рақобат Манчестер Сити нишон дод ки ҳатто ба хатти дифоъ нишаста барои нигоҳ доштани ҳисоби зарурӣ барои худ метавонад ҳамин гуна бозиро ҳам нишон диҳад ки аслан хоси Гвардиолаву дастаи онҳо нест. Онҳо ҳамагӣ 33% вақт тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштанд ки ин бадтарин натиҷа дар давраи фаъолияти Гвардиола ба ҳайси сармураббӣ аст. Аммо ҳамин ҳам дар охир кӯмак накард то ин ки бо 3 имтиёз аз Лондон ба хона баргардад дастаи Хосеп Гвардиола. фикр мекунам ки Хосеп Гвардиола ё ҳунарнамоии ӯро дар майдонҳои футбол феълан ки як марҳилаи хеле мушкилро паси сар мекунанд, мавриди шакку тардид ва ё мавриди танқид қарор додан он қадар дуруст ҳам нест. Барои он ки чӣ гуна мо медонем вақте ки аввалин бор Пеп Гвардиола ба дастаи Манчестер Сити омад то комил кардани ин даста, то масалан як дастаи ҷаҳонгир шудани ин даста, мо дидем ки чӣ роҳҳоро паси сар карданд, Гвардиола чӣ мушкилиҳоро паси сар кард ва билохира дидем ки ба як дастаи табдил ёфтанд ки воқеан ба қавре динозавр буданд дар фазои футбол. ва фикр мекунам ки ҳоло ин марҳилаи мушкилро паси сар мекунад Гвардиола бо он бозингароне ки нав ба даста даъват кард ва аз ҷиҳати равонӣ чӣ гуна ки худи Гвардиола мегӯяд, ман бояд аз ҷиҳати психологӣ ба ҳар як бозингаре ки дар ҳайати дастаи ман аст бо онҳо бояд аз наздик шинос шавам. онҳо чӣ мехоҳанд, чӣ гуна бозӣ мекунанд, ман бояд ҳар яки онҳоро ба таври 100% биомӯзам ва фикр мекунам ки марҳилаи омӯзиши бозингарон аз ҷониби Гвардиола ҳоло ба охир нарасида аст ва дар муқобили дастаи Арсенал мо як дастаеро дидем ки воқеан ба Манчестер Сити монанд набуд. дар хатти дифоъ нишастан ҳам як нақшаи махсуси худи Гвардиола буд ки аз аввали мавсим намехоҳад ки он мушкилиҳо ё он шикастҳое ки дар мавсими гузашта доштанд дарҳол ба ӯ рӯбарӯ шавад, чунки ӯ медонад ки баъди чанд вақти кор бо ин бозингарони ҷавон ӯ ҳатман боз бармегардад бо ҳамун дастаи бузурги худ. ва мебинем ки он трансферҳо, он гузаришҳое ки дастаи мазкур анҷом дод бо харидории чанде аз бозингарон, мебинем ки ба назар на он қадар муваффақ менамоянд, аммо оҳиста оҳиста фикр мекунам ки ин чиз бартараф мешавад ва ан ҳамин марҳилаи мушкил, яъне ки он қадар якдигарфаҳмӣ, на он қадар хуби бозингарони навхариди дастаи Манчестер Сити ҳоло натиҷаҳои хуби ин дастаро таъмин карда наметавонад. хуб, агар хатои Донарума намешуд дар охир, фикр намекунед ки ҳамин бартариро ҳам ҳифз кардан мумкин буд барои Гвардиола? бубинед гап сари чӣ меравад? Гап сари то куҷо омода будани Арсенал барои қаҳрамонӣ дар Премер-лигаи Англия. Бубинед дастаро доим масхара мекунанд ки дар ҳама ҷо дуюм мешавад, ҳатто дар анҷом додани беҳтарин гаронтарин футболбоз бону ҳам онҳо аввал буданд. Боз Ливерпул дар ин ҷо ҳам аз онҳо пеш гузашт дар трансфери харидории гаронтарин бозигари бону. Арсенал вақте ки дида ва дониста медонад ки Сити дар чунин ҳолат қарор дорад, Ливерпул ҳарчанд ки беш аз 400 миллион харидорӣ кард, вале бубинед Сити Ливерпул бо як азоб бозиро ба пирӯзӣ ҷанбаст мекунад, то ҷои хушбахтӣ барояшон мадад мекунад, то ҷои дигар амон маҳорати инфиродии бозигар. Валекин Арсенал дар чунин шарту шароит бубинед ҳатто метавонад 3 хол дар майдони худ аз даст диҳад. Новост аз оне ки Сити чӣ гуна автобус монд, чӣ гуна шармандавор ба ҳамун мақому манзилате ки Гвардиола бо дасташ дошт. лекин бубинед ҳамин як иштибоҳи дарвозабон сабаб шуд ки онҳо бехоле ҳатто бо як хол аз сафар бармегарданд. барои рақобати сафарӣ бо Арсенали фаворит ин як холам як шоистаи таъриф аст, дар ҳолате ки сату сифати бозиро мо дидем. бубинед ин қадар оморе ки мо мушоҳида кардем,
ҳамакаса 12 нафар бо Гвардиола қитъаи истеъдодаш ҳама дар хатти дифоъ. ин хел ситиро мо ягон бор надидем. ин хел сити баръакс мешуд ки сити баръакс рақибро ба дарвозааш яъне ки ҷазм мекард, коре мекард ки ҳамин қадар фишорҳои баланд анҷом медод, коре мекард ки гол занад, як гол не, ду гол, се гол мезад, бозиро бо пирӯзии худ ҷамъбаст мекард. Арсенал бояд роли ситиро иҷро мекард, Арсенал бояд ки бо пирӯзӣ ҷамъбаст мекунад. ана пас аз хулосаи чунин бозиҳо метавон гуфт ки Арсенал боз ҳам наметавонад чемпион шавад. аммо дар ин ҷо дар чунин ҳолатҳо вақте ки Арсенал аз ҳамин дастаҳои айни ҳол заифи сити холи 100% гирифта наметавонад, баъдан дар марҳилаи зичии чемпионат дар тақвими бисёрам сарсахт баъдан фронтҳои дар дигар фронтҳо мубориза сахт мешавад, он ҷо баъд мушкилотҳо бештар мешаванд. бубинед аз сити айни ҳол мешуд се хол гирифтан дар ҳолати фишори вазни, дар ҳолати ҷараён ҳамон идома додан ҳамон хел темпи бозӣ, валекин бубинед Дёкереш нафаре аст ки маз дар чунин бозӣ бояд голзании худро нишон дад, на дар чемпионати Португалия бо задани 60 голу 50 гол. инҷо гап сари Дёкереш меравад, бо ороиши Моисарио гап сари Арсенал меравад ки бояд як хол не, бояд се хол мегирифт. бубинед сити аллакай имкон медод, сити иҷоза медод, сити ҳамагӣ дар хатти дифоъ буд ва онҳо бояд маҷбур мекарданд ки як гол не, ду гол мезаданд. вале мутаассифона барои мухлисони Арсенал дар чунин бозӣ вақте ки дар бозиҳои асос хол аз даст медиҳӣ, холи пирӯзовар аз даст медиҳӣ, баъд мушкил мешавад. аммо Арсенал бояд мавриди танқид қарор дошта шавад. барои чӣ? ба хотири оне ки онҳо чанд сол мешавад ки ҳамчун як фаворити асосӣ дар чемпионати Англия бозиҳоро шурӯъ мекунанд. соли сеюм аст. онҳо то охир мераванд ҳамчун фаворит, вале билохира онҳо чемпион намешаванд. вале дастаи Гвардиола маълум аст ки масалан баъди иваз кардани наслҳо ба ҳамин чунин мушкилӣ дучор мешавад. ин дилхоҳ дастаи тӯпи ҷаҳон ба ин чиз дучор мешавад. ҳоло марҳилаи таназзул аст барои дастаи Манчестер Сити. аммо барои Арсенал чӣ? барои Арсенали воимае ки масалан мегуфтанд ки ана имсол Арсенал акнун чемпион шуд, ана имсол Арсенал чемпион. вале бозии чӣ гуна ки Имомбек ишора кард, бозии ҳамун чӣ мегӯянд мӯътадил дар муқобили як дастае ки мушкилиҳои хеле зиёд дорад ва он ҳам дар майдони худ наметавонанд ки се хол ба даст биёранд. ва чиз дигарро ҳам бояд гуфта гузарем ки ба ҳар ҳол ба назари ман он чизе ки болотар дар мавриди Ливерпул ишора кард Имомбек, яъне бо мушкилиҳо ғалабаҳоро ба даст овардан, ин маънои онро дорад ки хонохо Ливерпул ҳам пешпо мехӯрад. аммо аз як чизи дигар, аз як ҷиҳати дигар ба назари ман Арсенал он умқи ҳайати захиравие ки дорад ба Арсенал кӯмак карданаш мумкин назар ба солҳои қаблӣ боз ҳам тӯлонитар дар пойгаи чемпионӣ мубориза барад, чунки соли гузашта асосан мушкилӣ ҳамин буд ки ҳамлагарон вақте осеб гирифтанд, Сакаву, Хаверцу дигарон ҷойгузинҳои асосӣ пайдо нашуд. мо ҳоло мебинем ки се нафаре ки дар хатти ҳуҷум бозӣ мекунанд, барои мисол Мадуэке, Йокереш ва ҳамчунин аз канори чап Эзе чеҳраҳое ҳастанд ки нав омаданд ва метавонанд ба Арсенал кӯмак кунанд. ба ҳар ҳол пойгаи чемпионӣ идома меёбад. дар хонаи худ мағлуб нашудан ҳам як натиҷа ҳаст барои Арсенал, қатъи назар аз оне ки ҳариф чӣ гуна дастае буд.